Хоб, саволи дигар. Устодҷон, мегӯянд, ки шахси мусалмон мурад, то 40 рӯз хонааш омада хабар мегирад. Оё ин дурустай? Яъне вақте падари мо ё модари мо ё худи мо ай дунё мегзарем, дар баъзе аз китобҳои форсии худмон омадагӣ ҳаст, ки мурда 40 рӯз ҳамин хонаеда, ки зиндагӣ мекард, меомаду мерафт, омада мебинад, мақсад, ҳоли аҳли хонаводаро, бо гашта меравад. Дар китобҳои форсӣ будин. Ҳатто мегӯяд, то ҷое нақл мекунанд дар ҳамн китобҳо, ки вақте меояд, ки дар ҳаққаш хайр намекунанд, эҳсон намекунанд, хела мегӯяд, ҳаминҷа лаънат мегӯяд, дуои бад мекунад, баромада меравад. Инҳо, бародаро, асл надорад. Яъне вай ита дигар соҳиб ихтиёр нест, ки омада хонаакша бина, фарзандоша бубина ӯ гашта равад. Ин дигар ин ҳуқуқа надорад, ин ҳаққа дигар надорад. Вай тамом дигар ҳамун пардаеро, ки барзах мега Аллоҳи меҳрубон, ҳамун пардаеро, ки мисол дар мега бандара мега, ки вақте банда ҳатто худаш хоҳиш мекунад, ки ман раву, мақсад, аҳли хонаводара, ҳатто вақте ки башоратш метаҳанд, ки ту тамом, мақсад, ту ай саволи қабр гузаштӣ, Худои меҳрубон ба ту меҳрубонӣ кард. Баъд ин банда мегуфтааст, ки иҷозатам наметиҳем, ки бирам хонаводада ҳайда бигирам. Мега, ки байни туву байни хонаводат пардае ҳаст то рӯзи қиёмат, дигар ин пардара ту гузашта наметавонӣ. Барои ҳамин ин гапҳо, бародарои азиз, асл надорад, ки мақсад, онҳо хонаода омада аҳволи хонаро мебинанд. Ҳатто нисбат метаҳанд, гӯё рӯзи панҷшанбе меомадааст ё рӯзи душанбе меомадааст. Барои ҳамин мега, ҳами панҷшанбегиву душанбегиҳо, мега, аслш ҳамия, ки онҳо меоянд. Лекин инҳо ягон асл надорад, бародар азиз, ягон асл надорад. Онҳои ҳақ ҳам надоранд, дигар ин иҷозат ҳам надоранд. Онҳо дигар ҳамаш назди Аллоҳи меҳрубонда ҳастанд. Худо раҳмату мағфиратшон кунад. Оё исми Манзура ҷоиз аст ё не? Дуруста, ҳечи боки надорад, номи хубай. Бобоҷон, чӣ амалро бештар кунем, ки имонамон мустаҳкам мешавад? Ака, барои мустаҳкам шидани имон, бародарои азиз, ҳар як фармудаеро, ки Аллоҳ гуфтааст, аз чизе манъ кардааст, ҳаракат кун, ки мувофиқи ин фармудаи Худованд зиндагӣ кун, имонат ҳамқа мустаҳкам мешавад. Душанбею панҷшанбе рӯза бигир, панҷ вақт намоза дар вақташ бихон, ҳар рӯз як пора Қуръон бихон, ҳар рӯз як сад дусад бор Аллоҳу акбар бугӯ, ло илоҳа иллаллоҳ бугӯ, моли ягон одама хиёнат накӯ, зани ягон одама ба чашми бад нигаҳ накӯ, бин, аз ҳаром ҳамеша парҳез кун, дуздӣ накун. Хулас, аз ҳар чӣ манъ шидааст боз ист. Ҳамеша ҳамун қадамта, ҳаёта ба мувофиқи фармудаи Аллоҳ мувофиқ кӯ, иншоалло имонат бисёр мустаҳкам мешавад, имонат бисёр комил мешавад. Саволи дигар: паррандаро бо камон шикор кунӣ ва то пешаш равӣ, ки мурда бошад, оё ҳалол аст ё ҳаром? Яъне бародарои мо вақте шикор мекунанд, мераванд пеши ҳамон парранда боша ё ягон ҳайвон бошад, ки аллакай мурдагиай. Шумо вақте ки ҳамон камона тарафш мегардонед, ҳамунҷа бисмилло, Аллоҳу акбар гуфта заданда, ҳамон худаш аллакай ҳисоб кунед, ки ҳамон кордера, ки дар ҳалқш медавонӣ, ин маънои ҳамонро дорад. Вақте заден, лекин ҳатман айдумаш бояд бирен. И хел не, ки мониш бееста, баъд кай ки шавад, анауш нодурустай. Ҳамин паррандара паронди, бира ба пеша, рафте ки мурда дайровш кардӣ, гарданша бубир, тамом. Ҳамон бисмиллоҳи гуфтагии ту. Аллакай ӯра хӯрданша барои та ҳалол кардагие. Саволи дигар. Бобои ҳоҷӣ, солшумории мӯчал мегӯянд, мисли муш, гов ва дигар ҳайвонот, ин дар ислом ҷоиз аст ё не? Инҳо дар ислом нестанд, бародари азиз. Яъне мӯчалгардонӣ ҳаст, мӯчали говай, мӯчали ушхугай, мӯчали уш мисол бо дигар аст. Инҳо ай нигоҳи дин хато ай. Инҳо мисол бигем, яъне як дар дунёи имрӯза бигем, ин чизҳоро мақсад ҷой доданд, ки имсол соли хурӯза, имсол соли мурғ, имсол соли муш. Лекин аз нигоҳи дин инҳо ҳеҷ кадомаш дурусту ҷоиз нест, бародар азиз. Саволи дигар. Баъди мисвок задан обашро фурӯ бурдан ҷоиз аст ё не? Албатта дурустай, вай шифоҳай. Вақте ки ана мисвока ки доим дар даҳантон мисвок истифода барен, обшам ки хӯрден, оби ӯ бо барои меъдатон, барои рӯдаҳотон ҳатто фоида дорад. Оби ӯра дар даҳантон бигирен, решҳои дантонтонро ҳатто мустаҳкам мекунад, бӯи даҳанта дур мекунад. Беҳтарин мешавад, ки шумо аз мисвок агар истифода баред. Устод, дар бораи каллаи пӯсидаи султон ҷамҷама мегуфтед. Ин чизҳоро ман намедонам, бародар азиз. Ин гапҳо ҳама афсонаанд. Султон ҷамҷамаву ки дар бораи ҳамин каллаи пӯсидаву аки инҳоро ҳам ягон одами бекор будааст, ҳаминро эҷод кардай, барои ҳамин гӯшкунанда пайдо кунам гуфта, хай ҳамин чизҳоро нависондан. Лекин хай агар одаме гӯшаш мекунад, қиссаа ки хуб ай, манам гӯшаш кардагиам, бисёр як таълимӣ ай, барои одами таълим бигирад, мисол умри дароз дидагиай. Хай бисёр як қиссаи зебо ҳайне ки, вале и яке ягон асли шаръӣ дошта бошаву ё ҳамин чиз дар таърих гузашта боша, ростӣ ман намедонам, ман намедонам. Лекин гӯш кардам, бисёр бисёр қиссаи хуб ай, барои одаме бига ибрат бигирам. Гуфтааст, дар саҷда дуо бо забони тоҷикӣ ҷоиз ай? Шумо дар саҷда вақте рафтен, мисол, шумо вақте ки тасбеҳҳои саҷдаро мегӯен, баъди ҳамо ба дилтон дуо кунед, ҳеҷ боке надорад. Ба дилтон агар тоҷикӣ ҳам ки мағфирати падару модартай, хоб, омӯрзиши гуноҳи худутай ва беҳбудии ҳаётутай чизе мегӯй, ба дилат бугӯ, ба дилат бигзарон, Аллоҳ аз ҳамо дили таам огаҳӣ дорад.